салом дӯстони азиз, видео кӯтаҳке хоҳиш мекунам дастгирӣ кунем нисбати ҳаҷи умрае ки аз ҳисоби ширкати тоҷикони ҳиҷома ки кадми тоҷикони ҳиҷома меомад 2000 медод массаж, ҳиҷома, фитабочка ҳамаи хизматрасони иншаалло мекардимаш 2000ша мегирифтем ва номша барои ҳаҷи умра менавистем иншаалло. буд шид ин бегоҳ 29 январ 2023 рӯзи якшанбе ба вақти Москва соати 8 шав, ба вақти Тоҷикистон соати 10 шав дар прямой эфири ютуби бобоҷон 88 иншаалло. ҳами озмуна мо мегзаронем ба тарзи қуръакашӣ. хоҳиш мекунам интизор боше, пропускат накуне, ҳаракат мекунем ки бо сари буланд ҳами кора бигзаронем иншаалло. як каса худованд агар насиб карда боша ба ҳаҷи умра равӣ кунем ки дар вай расходо медроянд. ҳамаи расходош дар расходо чианд визаш, хурду хӯрокаш, рафту омадаш иншаалло. аз Тоҷикистон боша, аз Москварам ҳаракат мекунем, фақат ҳаҷи умра равонаш кунем. ба ҳамон хотир интизор боше шахсое ки омаде, раҳмат барои боваритон. шахсоерам наомаде, мақсад гапу чап карди, шуморам раҳмат. интизор боше иншаалло. имрӯз ба чашми худтон иншаалло худованд агар хоста боша накшаму ягон гап хабар наша ҳамаша мебинед. ассалому алайкум ва раҳматулло. иншаалло будуне ки тоҷикони ҳиҷома нарх 2000 тӯли як сол шид, ҳам 2000 буд ки бо наге иқимор буд, фитна буд. раҳмат барои бовари ҳаматон. хоҳиш мекунам видеоро интизор боши ҳамин бегоҳ. ассалому алайкум ва раҳматулло. фақат дар ютуб мегзара, дар инстаграм намегзара, ба хотире ки связ безебе бояд VPN включат кунӣ калоши. хулоса дар ютуб мегзаронем иншаалло. ҳаракат мекунем бо ҳам эфира сахранӣ кунем ва я видеоига ай дур бикунем ки то партоим бо наган ки ягон махинатсияу гапу чап кард. ассалому алайкум ва раҳматулло. раҳмат барои боваритон. ба шахсоне ки мехоҳе ки мақсад дӯстони азиз иштирок куне, биёе мо дар проспект мирем, рақаморо дар рӯи экран мемонем. метунӣ биёи дар ҳамо ай пеш бибинӣ ки мо чӣ хел нуму фамилияро мемонем, чӣ хел вибр мекунем ки пагароз наге ки байни хичон гузаронам. ман ҳамаи шуморо даъват мекунам ки ҳами бегони биёе иншаалло аз наздик бигзаронем. ҳамин чиза якҷоя ба сари ҷамъ тамоми кулли мусалмонро интизорам. ассалому алайкум.